Хай ба фикрам шайх мегӯям, ки ман шайх нестам. Соз ҳасти, хуби, хонавода, аҳвол? Ҳамин бирам, иншалло, хати худат як клипи девона съёмка кардем, дувайник шайх гуфта. Мара медонад, чӣ мегӯянд, чӣ клубӣ мегӯянд. Шинохтем, бародари азиз, ман туро аз соли 2014, агар хато накунам, 15 мешиносам. Ман видеота тамошо мекардам, подписаться кардам. Пишока ҷикӣ дарак дорӣ? Чӣ дорӣ? Пишока ҷикӣ. Бобои Чуш, номи асосӣ чия? Асосӣ Фирдавс. Фирдавс бой, ман Фирдавс гуфта файрод кунам, Чуч ака мада камтар ито мешавад. Фирдавс бой. Кличка ман Чуч. Нами ман кличка не, ман номи худат хати номбар кунам, мешавад? Мешавад, та инҷа. Ҳамин бобои Чуч, ана Фирдавс бой мегӯям, бо Чуч омӯхта шидам. Бобои Фирдавс, ман мехостем, ки ҳамин ай Москва, ман мехостем як сол пеш ки чӣ кунам, рости гап гуфтам, хатимон гап мезанӣ, намезанӣ, мехостем ҳамин як сари форма, ҳамин попши, ман худам попши ҳамин мехостем, ки ҳада попши тенч барам. Ҳамро айро қабул мекунӣ, бародари азиз? Ҳаваша, чима намекунам? Мара чӣ ҳаваша, шумо дай тена дага мезане, ҳама ҷо дамеравад, таға намеравад. Чӣ дава тамошо мекунад? Эфирда 1734 одам, 43 одам шид. Тамошо мекунад баландтарин. Тене дамеравад. Тене да намеравад. Мерава, мерава. Запись кардам, бародаро, ки ҳамин ютуб да мақсад дигар дигар ҷо мепартанд. Ютуб да мерава? Ҳамаш да мерава. Бобои Фирдавс. Ҳамин чизе ки ман мехостам, ҳамин як сол пеш буд, ҳамира барам, мақсад ай Москва. Ҳамин хостем, ки дар ҳамун личка ман бинависем, ҷавоб медоди ай ҳамин страница. Ягон Овоза наёмадаша. Рӯй кун, рӯй кун, бача. Агар ай таҳти дил ҳамчун бародар Рӯй кун, рӯй кун, пишока, ҳамчи пишока рӯй кунӣ. На, ман пушоки мебарам, ки на хел Тоҷикистон да набоша, ки як одам да ту набоша, мақсад ҳамон одамое ки дигаги ҳавас кунам, буга ки гап нест, мақсад формош тенҷа. Ман мепӯсам, фарқ надорад, лобои пишок боша, ман мепӯсам. Шайхия чихе боша, ман мепӯсам. Э, шайхира, ҳамуш шайхира моноли, ман барам, иншалло, хати худ да видео кардем. Бобои Фирдавс, мо чучи кулоби мо.